Ҳамкор, чӣ ба ту фақат ба ҳамин либосҳои домулогӣ мегардӣ? Ҳамкор, ту ҳам бисёр ба ин либос часпидӣ. Ба ту чӣ? Ё худоё, тавба! Э Мурод, ту девона ё девона? Дар асл ту девона ҳастӣ. Хай ту ҳод, 25 девона баробар ба як ҳотай. Имшаб Мелисро дуздида мунтазири духтари ниқобдор мешавам. Марҳамат, комиссар. Ташаккури зиёд, Мелисҷон. Э безор шудем, куҷо шуди духтар? Кадом духтарро интизорӣ? Чӣ гапай? Салом, Муродҷон. Салом. Салом, Муродҷон. Ту ба ман нигоҳ кун, духтари маъқули дили ту инҷо аст. Ман фақат Оламбибиро гуфтам. Ту чӣ гуфтӣ, Зубайд? Хайр, чӣ хел? Тарзи маро маъқул кардӣ, Муродҷон? Азизам, ту ҳамин намудатро тарз мегӯӣ магар? Аз барои худо рав ба он кошонаи ҳуснат қулфи калон бизан. Ҷанам, ширинам, ту аз ҳасуд сӯхта истодаӣ. Гум шав, рав аз ин ҷо, чунки Мурод маро маъқул кард. Олам, кур ҳастӣ магар? Намебинӣ? Вай одам чашмонашро аз ман намекунад. Э, нигоҳ накун, Зайнаба. Ҳамкор, чаро нигоҳ кунам? Нигоҳ дорам, вале аз тааҷҷуб, на барои маъқул шуданам. Муродҷон, яъне мебинам ки ҳайрон шуда нигоҳ дорӣ, вале бигӯ ки тарзи киро бисёртар маъқул кардӣ? Олам, олам, бигӯ ки мепаронамад. Ҳарду якхеланд. Агар инашро интихоб кунам, дигараш маро сарзаниш мекунад. Олам, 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 бигӯ. Вай. Чӣ гап аст, а? Бале. Чӣ хеле ки дар ин ҷо намоён аст, нохунҳои худаш аст. Миҷгонҳои нозуку кӯтоҳ, мӯи сари рост. Либосҳояш мувофиқ ба мавсим. Юбкаи кӯтоҳ неу ҷинс интихоби ман аст. Тарзи ман ин аст. Чӣ гуфтани ҳастӣ ту? Муродҷон, моро сахт ранҷондӣ. Охир, Мурод, мо аз субҳ барои оне ки ту моро маъқул кунӣ саргардон шудем. Худамонро афгор кардем. Нохуну миҷгон часпонида дар кӯчао гаштем. Ту боши дигар духтарро интихоб мекунӣ. Ин кори кардаат айб нест магар, домуллои арӯсбоз? Муродҷон, ин рафторат ба ман писанд наомад. Охир чӣ кор кардам, ман намефаҳмам. Шумо аз ман хостаамро пурсидед, ман бошам ба шумо хостаамро нишон додам. Охир тарзи маъқули Мурод ин хел аст гуфта будӣ, Зубайд. Маълумоти хато додӣ. Нагуфта будӣ ки мара духтарои ҷингиламӯи маъқула, Мурод? Дурӯғгӯ. Каме гуфтам ханда кунем, ҳамкор. Ман аз куҷо медонам ки ту зуд рафта ба ҳардуи инҳо мерасонӣ? Ҳайрон мешавам. Ман тоқ Оламбибира гуфтам. Вай, ман кор дорам, бояд равам. Ҷаноби Мурод, як сония, як сония истед. Ҳоло қурутоб мехӯрем. Қурутоб? Ҳа. Э, ту қурутобро чӣ мефаҳмӣ, а? Духтарҳо, ман қурутоб намехӯрам. Чӣ хел намехӯрӣ? Э, бало занад, инаш ҳам маълумоти хато будааст. Пас хӯроки дӯстдоштаатон чӣ аст, ҷаноби Мурод? Хӯроки дӯстдоштаам? Албатта ки кабоби танурӣ аст. Шуд. Ин хел бошад, ман шуморо ба хӯрдани кабоб даъват мекунам. Исто, ба куҷо меравӣ ту? Туро ин шом дар хона интизор мешавам, чунки Зубайд ва ман барои ту кабоб мепазем. Пас ман ҳам меравам. Шуд, духтарҳо, тамом. Ин хел бошад, бегоҳ дар қаср якҷоя мешавем. Оп, ба куҷо меравӣ охир? Ҳоло нагуфтӣ ки киро маъқул кардӣ? Лозим нест ки гӯяд, ба фикри ман маро маъқул кардааст, вале ҷаноби Мурод ба ҳар ҳол бигӯяд. Маро маъқул карданатро бигӯй. Маро маъқул кардааст. Мурод, маро маъқул карданатро бигӯй. Охир маро маъқул кардааст. Маро маъқул кардаӣ, бигӯй. Мурод, маро маъқул карданатро бигӯй. Мурод, ҷаноби Мурод. Мурод, исто. Мурод, исто. Ҷаноби Мурод, исто. Бо қафои Мурод давида рафтам. Ҳамин Зубайди қа безебаги духтаро нигоҳш намекунад. Нахоҳ ки ман ранги ҳамин Мирали шикамба безеб бошам ё ки ранги ҳамин Нурмади каҷала. Ё Худоё, тавба. Охир ман аз паси Зуҳроям ҳастам, инҳо аз паси ман ҳастанд. Ҳеҷ чизро нафаҳмидам. Устод? Ҳиҷрӣ? Шукри Худои меҳрубон, шуморо дар осмон мекофтам, дар замин ёфтам. Чӣ кор кардӣ? Бо Санам оштӣ кардӣ? Аз куҷо, устод? Суханҳоям аз ин гӯшаш медарояд, аз дигар гӯшаш мебарояд. Тамоман гапро гӯш намекунад ӯ. Шумо чӣ кор кардед, устод? Зуҳроро пайдо кардед? Не, пайдо накардам, Ҳиҷрӣ. Бегоҳ мелисро дуздида мунтазири духтари ниқобдор мешавам, ки барояд. Мелисро медуздед? Устод, мелисро дуздидан ҷоиз бошад? Нест, Ҳиҷрӣ, вале чӣ кор кунам, дигар чорае надорам. О, Худо шуморо бубахшад, устод. Омин, омин. Хайр, то боздид, бо диққат бош. Устод, як саволак дорам. Боз савол, Ҳиҷрӣ? Ба Худо напурсед, устод. Аз вақте ки ин савол ба сарам омадааст, ба чапу рост задам мағзи сарамро гаранг кардааст. Бисёр ҷавобашро фикр кардам ману, вале наёфтам, устод. Барои ҳамин аз шумо мепурсам. Саволро бипурс. Устод, агар ба Ютуб ворид шавӣ ва дар канали Ютуби Асадфилм подписаться накарда тамошо кунӣ, оё ин кор ҷоиз бошад? Бояд ҳатман обуна шавӣ, ҳамин хел не? Чӣ? Дар канали Асадфилм подписаться накарда бошӣ, гунаҳгор мешавӣ. Гӯш кун, Ҳиҷрӣ, бисёри одамон дар Ютуб аъзо нестанд. Ҳамин хел даромада наворҳоро тамошо мекунанд, гунаҳгор намешаванд. Раҳмат, устод. Калакол чикана ҷиқида бошӣ, гунаҳгор мешавӣ? Оҳ, Ҳиҷрӣ, оҳ. Гӯш кун, писарам Ҳиҷрӣ, албатта агар зангуларо зер кунанд хеле хуб аст. Охир, Ҳиҷрӣ, бисёриҳо намедонанд, ки он зангула барои чӣ он ҷо гузошта шудааст. Барои ҳамин касе ки медонад он зангула барои чӣ аст, зер мекунад. Агар наҷиқида бошанд чӣ? Агар зер накарда бошанд, шояд дар оянда фаҳманд, ки он барои чӣ аст, зер мекунанд. Ту ҳам аз аъзоёни гурӯҳат хоҳиш кун, ки он зангуларо зер кунанд. Охир, Ҳиҷрӣ, ин он қадар муҳим нест. Муҳим он аст, ки наворҳои гузоштаи туро зиёдтар тамошо кунанд. Комментария бад ҷоиз аст? Гӯш кун, Ҳиҷрӣ писарам. Аҳ, ӯ Санам нест? Эй устод, ба куҷо мегурезед? Ҳамин саволамро ҷавоб медодед? Ин коратон гуноҳу айб аст. Бубин, чӣ хел мегурезад. Ҳозир ман чӣ менависам ба зери ин савол? Хайр, холӣ намонад. Охир касе комментарияи бад менависад, ҳаволааш бар Худо. Гурех рафт, ба ҳамин саволам ҷавоб надодед. Аҳ, Санам, аҳ, дар куҷо ҳастӣ, наменамоӣ. Ой, бачаҷон, ҳамин хел хурсандам, ки Худо ҷанговара баракаташ бита. Ахир мара аяму духтар халос кард. Ман ҳозир масҷид бирам, намоз бихонам, шукр кунам. Биё, рафтем, духтарам, рафтем. Зиқ нашавед, ака. Ба номи Худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. Муҳтарам ҷамоат, паёмбари Худо Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам фармуданд: оғозкунандаи ҳар ҷанг ситамкор мебошад ва ситамкор шикаст хӯрда аст. Яъне ҳар инсон ва ё лашкаре, ки нахуст шуда сабаби оғоз ёфтани ҷанг гардад, Бешак ӯ мағлуб мешавад. Паёмбари ислом ҳеҷ гоҳ оғозкунандаи ҷангҳо набуд ва дар ҳар муҳорибае ки иштирок мекарданд, танҳо дар баробари лашкари муқобил худро муҳофизат менамуданд. Таърих гувоҳ аст, ки дар тамоми ҷангҳое ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам иштирок карданд, шумораи фавтидагон ба 1000 нафар ҳам баробар нашуданд. Яъне чӣ аз тарафи мусалмонҳо ва чӣ аз тарафи душманони ислом, дар тамоми ҷангҳое ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам иштирок карданд, агар ҳамаи кушташудагонро ҳисоб кунем, ба 1000 нафар ҳам намерасанд. Аммо имрӯз бо ном ва шиорҳои ислом ҷавонон ва мусалмонҳои нодонро суистифода карда, гурӯҳҳо ташкил намуда, бар зидди ҳамдигар онҳоро мешӯронанд ва ҷангҳоеро ташкил мекунанд, ки боиси фавти садҳо ҳазор мусалмони дигар мегарданд. Имрӯз қариб дар ҳар давлате ки мусалмонҳо зиндагӣ ба сар мебаранд, ҷангу ҷидол ва парокандагӣ аст. Душманони ислом иттифоқи муслиминро ба нифоқ табдил доданд ва ояти шарифаи муъмин бародари муъминро низ аз ёдҳо маҳв карданд. Худованд дар сураи Оли Имрон ояти 103 мефармояд: ва шумо ҳама ба ресмони Худо чанг занед ва пароканда машавед ва неъмати Худоро ки бар шумост ёд кунед, ки чун душмани якдигар будед, пас миёни дилҳоятон улфат дод ва ба неъмати Худо бо якдигар баробар шудед ва бар лаби чоҳе аз оташи ҷаҳаннам будед, пас шуморо аз он бираҳонид. Худо ҳамчунин нишонаҳои худро бароятон баён мекунад, то бошад ки роҳ ёбед. Аз ҳамин ҷудоӣ ва парокандагии мусалмонҳо истифода бурда, бо дасти худи мусалмонҳо мусалмонҳоро несту нобуд мекунанд. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам дар ҳадисе фармуданд, ки уммати ҳазрати Мусо алайҳиссалом ба 71 гурӯҳ, уммати ҳазрати Исо алайҳиссалом ба 72 гурӯҳ ва уммати ман, яъне мусалмонҳо, ба 73 гурӯҳ тақсим мешаванд. Аз инҳо ҳама аҳли дузах аст ба ҷуз як гурӯҳ, яъне танҳо як гурӯҳ дар роҳи рост аст ва боқимонда ҳама дар гумроҳиянд. Ва давоми ҳадис чунин аст, ки он гурӯҳи наҷотёфта касоне ҳастанд, ки аз суннати ман пайравӣ мекунанд. Имрӯз тамоми гурӯҳҳо ҳар яке иддао доранд, ки суннати асосии паёмбарро мо риоя мекунем ва ҳар гурӯҳе бо равиши худ шодмон аст. Худованд дар сураи Муъминун дар ояти 52 мефармояд: ва ҳамоно ин миллати шумо аст, миллати якто, ва ман парвардигори шумоям, пас аз ман битарсед. Ва дар ояти 53 ҳамин сура мефармояд: пас умматон кори худро дар миёни хеш мутафарриқ ва пора-пора сохтанд, ҳар гурӯҳе бо он чӣ наздики онҳост шодмонанд. Аз каломи Худо бармеояд, ки ҳамин парокандагӣ ва ба гурӯҳҳо тақсим шудани мо ҳаст, ки имрӯз заиф ва нотавон шудаем. Пас бародарон, иттифоқ шавед, ба хотири ин дунёи дурӯза зиндагии абадиро аз даст мадиҳед. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи неъматҳои Худоро ба ҷо оред. Шукрона кунед, ки Худованди мутаол мову шуморо аз нестӣ ба ҳастӣ овардааст ва аз пайвастан ба гурӯҳҳои террористӣ, ки дар зери ливои ислом корҳои бад анҷом медиҳанд ва дар ҷангҳои беасосу кушторҳои мардуми бегуноҳ иштирок меварзанд ва ҷони худро низ дар ин роҳи хато фидо мекунанд, худдорӣ намоед. Муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар бораи ҷанги Хандақ барои шумо маълумот медиҳам. Дар соли 5 ҳиҷрат баъд аз ҷанги Бадр ва Уҳуд, мушрикони Макка ва дигар қабилаҳои араб ҳамроҳ бо яҳудиҳои Мадина маслиҳат карда, барои аз рӯи замин решакан ва нобуд кардани мусалмонҳо сипоҳе ки аз 10 000 нафар иборат буд ташкил намуда ба сӯи Мадина равон шуданд. Овозаи ин хабар ба Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам расид. Ҳамон замон асҳоби худро барои машварат ҷамъ овард. Паёмбари Худо гуфт: ба ман хабар расид, ки мушрикони Макка бо сарварии Абусуфиён лашкари 10 000 ташкил карда барои нобуд кардани мо меоянд. Шумо дар ин бора чӣ гуфтанӣ ҳастед? Баъзе аз саҳобаҳо гуфтанд, ки ба муқобили онҳо баромада меҷангем. Баъзеи дигараш гуфтанд, ки қувваи мо камтар аст, бояд дар Мадина бимонем ва худро дар дохил муҳофизат кунем. Саҳобаи бузургвори Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам, Салмони Форс, Худо аз ӯ розӣ бод, маслиҳат дод, ки дар самти кушодаи Мадина хандақи васее канда шавад, зеро хавфи ҳуҷум танҳо аз ҳамин тараф аст. Дигар самтҳои Мадинаро кӯҳпораҳо муҳофизат мекунанд. Душман танҳо аз тарафи шимол ҳамла оварда метавонад. Паёмбари ислом ин пешниҳодро пазируфт ва кандани хандақ, яъне чуқуриро оғоз карданд. Ҳангоме ки сипоҳиёни Макка ба Мадина расиданд, хандақи бузургеро диданд ва ҳайрон монданд. Чанд бор кӯшиш карданд, ки он чуқуриро убур кунанд ва ҳамла оваранд, аммо муваффақ нашуданд ва дар он тарафи хандақ барои худ хаймаҳо сохтанд, бо ҳам машварат карданд. Шабона пайкеро ба назди яҳудиҳои Мадина равон карданд ва хостанд, ки яҳудиҳо аз дохил ба мусалмонҳо ҳамла кунанд. Аммо мусалмонҳо аз ин хабардор шуданд ва пеши роҳи яҳудиҳоро низ гирифтанд. Мушрикон чанд рӯз дар он тарафи хандақ монданд, фикр мекарданд, ки ин чуқуриро чӣ гуна убур кунанд. Ва мушрике бо номи Амр ибни Абдивад ба назди хандақ омад ва ба овози баланд ба сӯи мусалмонҳо хитоб кард: кадоме аз шумо бо ман меҷангед? Саҳобаҳои паёмбар бо ҳамдигар мегуфтанд: пас Амр ибни Абдивад ин аст, чӣ бару бозуе дорад. Дигаре мегуфт: шарҳи паҳлавонияшро шунидаем, ки шутурро бо як дасташ боло мебардошт. Амр ибни Абдивад инсони бадҳайбате буд, ки худаш танҳо бо шумораи зиёди одамон меҷангид ва онҳоро мағлуб месохт. Овозааш бошад дар тамоми нимҷазираҳои араб паҳн шуда буд. Ӯ мусалмонҳоро масхара карда фарёд мезад: кадоме аз шумо бо ман меҷангед? Кӯ биёед шуморо ба он биҳиште, ки орзу мекунед, равон кунам. Паёмбари Худо ба асҳобаш гуфт: кадоме аз шумо бо Амр ба ҷанг мебароед? Саҳобаҳо ҳама хомӯш буд, магар ҳазрати Алӣ ибни Абутолиб, Худо аз ӯ розӣ бошад, пеш баромад ва гуфт: ман омодаам бо Амр биҷангам. Паёмбари Худо чанд маротиба такрор кард ва танҳо ҳазрати Алӣ пеш баромад. Паёмбар гуфт: Алӣ ин Амр аст. Ҳазрати Алӣ гуфт: ман омодаам бо ӯ биҷангам. Ҳамин тавр паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам ҳазрати Алиро ба оғӯш гирифт ва дасти муборакашро ба сари ҳазрати Алӣ гузошта дуо кард ва ба ӯ иҷоза дод, ки ба он тарафи хандақ рафта бо Амр биҷангад. Ҳазрати Алӣ бо Амр ибни Абдивад рӯбарӯ шуд. Обрӯи мусалмонҳо он замон ҳама дар дасти ҳазрати Алӣ ва обрӯи мушрикин дар дасти Амр ибни Абдивад буд. Ҳеҷ кас боварӣ надошт, ки ҳазрати Алӣ Амрро мағлуб мекунад. Амр ҳазрати Алиро дида масхара карда мегуфт: дилам барои ту месӯзад. Магар дар байни мусалмонҳо ягон инсони пурқуввату калонсоле набуд, ки ту ҷавонро барои ҷангидан бо ман равон карданд? Ҳамин тавр ҷанг оғоз ёфт ва ҳазрати Алӣ, Худо аз ӯ розӣ бод, амри бадвоҳимаро шикаст дод. Садои такбир баланд шуд ва ҳазрати Алӣ обрӯи мусалмонҳоро ҳифз кард. Мушриконе, ки бо Амр менозиданд, сархам ва дар тааҷҷуб афтоданд. Ин буд, ки малоике бо номи Ризвон фуруд омад ва ба паёмбари ислом саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам гуфт: ло фато илло Алӣ, ло сайф илло Зулфиқор. Нест ҷавонмарде беҳтар аз Алӣ ва нест шамшере беҳтар аз Зулфиқор. Ва рӯзе тӯфони шадиде бархест, ки хаймаҳои мушриконро канда парешон кард ва ҷуз роҳи фирор дигар чорае наёфтанд. Ҳамин тавр мусалмонҳо дар ин ҷанг бо ёрии Худо пирӯз шуданд. Худоё, кулли мардуми мусалмонро дар ҳифзу амонат нигаҳбон бош ва ҳамеша нусрату пирӯзиро бар мо насиб бигардон. Омин. Бояд то бегоҳ нақшаи чӣ гуна дуздидани мелисро кашам. Ҷаноби Мурод? Хонум Олам? Хуб ҳастед? Хубам, хубам. Кане кӯшиш кунед хезед. Кане биёед, бихезед кане. Хуб ҳастед? Беҳтаред. Не, ман худамро бад ҳис мекунам, ҷаноби Мурод. Чӣ шуд? Хонум Олам, хонум Олам, ё худоя тавба, хонум Олам, хонум Олам, хуб ҳастед? Аз ҳуш рафт? Дар куҷо аст он одам? Охир наменамояд ку? Ё худоё тавба, хонум Олам. Ту? Мурод? Чӣ гап аст инҷо? Зайнаб, Олам аз ҳуш рафт. Биё ёрӣ кунем ба ӯ. Ба ӯ нигоҳ кун, чӣ хел фиреб карда истодааст. Чӣ? Аз ҳуш рафтааст? Чаро дод мезанӣ охир? Биё ёрӣ кун. Мурод, ман нафаре аз ҳуш рафта истодаро бинам, зуд аз ҳуш меравам. Не, не, ҳаргиз. Худатро ба даст гир. Ором шав. Фишорам баланд шуда истодааст. Зайнаб, Зайнаб. Ё худоё тавба. Зайнаб, Олам. Оҳ, Мурод, маро фиреб карда аз паси Зайнаб рафтӣ. Зайнаб, Олам, хонум Олам, хонум Олам, хуб ҳастед? Илоин! Ё худоё тавба. Мурод! Ҳамкор, ҳардуяшон дар рӯи дастам аз ҳуш рафтанд. Чӣ кор кардаистаи ту? Надида истодаи ту, ҳамкор? Русиё магар аз худо наметарзӣ? Ин духтаро дар бағали ту чӣ кор мекунанд? Ҳамкор, ҳардуяшон аз ҳуш рафтанд, мегӯям, чаро намефаҳмӣ? Беҳишидан? Зур гуфтӣ. Ака ҳарш омадана дар бағали ту беҳиш дидан, русиё. Ё худоё тавба. Бубин, дастам монда шуд, кани яктояшро бигир охир, лутфан гапро зиёд накун. Вақти гап нест охир. Ман Зайнаба мегирам. Як дақиқа, як дақиқа ист. Чаро Зайнабро ту мегирӣ? Мурод, барои чӣ Зайнаба нагирам? Тинҷиай? Ана ҳамин хел. Медонистам ки маро интихоб мекунӣ. Зубайд, ту Оламро бигир. Чаро ин хел? Чаро маро Зубайд мегирифтааст? Барои чӣ Олам? Ту чӣ мақсад дорӣ, Мурод? Нияти ту бад буда, Мурод. Сарте Зайнаба кумча. Ист, як дақиқа, як дақиқа. Ҳамкор, ту чӣ хел дили сиёҳ доштаӣ? Чӣ мақсад медоштам боз? Зайнаб сабук аст, барои он мегӯям. Чӣ хел охир, магар ман вазнин ҳастам? Кумча, сарте Зайнаба. Сарте Зайнаба, Мурод, ки виҷдони солим аз савоб дарад. Аз савоб дарад. Зубайд дасти Зайнаб лат мехӯрад. Чун ҳамеша маро интихоб мекунанд. Сараш бите? Ту гапа намефаҳмӣ, бадбахт. Исто, ором шав. Сараш бите, янга дае, сараш бите. Зубайд, чӣ кор мекунӣ, дасташро лат медиҳӣ? Сараш бите, мина ба ҳуш биёрам, ту чӣ хел одамӣ? Ист, Зубайд. Бас аст, бас аст, охир чӣ кор карда истодаед? Биё. Чӣ кор мекунед шумо? Девона ҳастед, а? Кашино ки дар дасти ман, Зайнаб ҷон, ҳамаш ҷо ба ҷой. Ман худам дасти Зайнаба меқапам. Раҳо кун, Зайнабро ман мегирам. Мо ҳам даст дорем, мо ҳам мардаки. Сарде! Виҷдони инсоним шармандара шарманда кардӣ. Сар бите дасти Зайнаба. Сарде, мегӯям, дасташ дард мекунад. Девонагӣ накун. Зайнаба, ман ҳамаги даста гумша миҷа. Даст набуги мегӯм. Сарде, ӯро мегӯям. Чаро маро ҳеҷ кас намедорад? Бира, дасти Зайнаба сар бите, ай олама биқа. Ту сарде. Ман мегирам Зайнабро. Камоли сиёҳ, ту чӣ хел одам ҳастӣ, а? Дар маҳалла шунидам, ки он такаши аст, ки ҳаст, мелисро гап додааст. Ту бо шӯро назадаӣ. Э, бас кун ин гапҳоро, Аднан. Кош он хитои мелисро ба шарқи дур бараду ҷонам халос шавад. Ба худо аз ӯ дилгир шудам, э? Камоли сиёҳ ва Аднани ҷасур, ҳарду шумо душмани ман ҳастед. Кори ҳардуятонро тамом мекунам. Алло, бачаҳоро хабар диҳед. Имшаб Аднани ҷасурро мебардорем, Камоли сиёҳро ба дом меафтонем. Фаҳмидед? Сайрам, бо ту каме суҳбат кунам мумкин аст? Боз шарм накарда аз пешам мебарои, канони девона? Ту магар нангу номус надорӣ? Ман гаҳвора бахши ҳиҷрӣ ҳастам, ҳиҷриро мегирам. Инро нағз медонӣ, боз чаро рӯбароям мебароӣ? Чаро боз бо ман гап задан мехоҳӣ, ҳа? Туф ба ту, ин қадар марди беномус будаӣ? Оҳ, ҷанговар, О ҷанговар, зиндагиамро торик кардӣ. Агар ту намешудӣ, номзадии ҳиҷрӣ ва Санам вайрон намешуд. Сайрам ба ман мемонд. Туро неш мекунам, мекушам туро, ман мекушам туро. Санам гуфт ки бо ҷанговар хонадор мешавад. Ба ҷуз оне ки ҷанговар буданамро ошкор кунам чорае надорам. Тӯҳфаҳоро гирифтем, ҳама чиз омода аст. Оҳ, бисёр бӯи хуш дорад. Ширинӣ ҳам омода аст. Ниқобамро кашам, ҳамаш тамом. Кани бинем, Худоё ба ман ёрӣ кун. Офарин духтарам, ниҳоят ҳақиқатро худат дидӣ. Бо ҷанговар хушбахт мешавӣ. Модар, ман онро барои асабӣ кардани ҳиҷрӣ гуфтам. Ба фикрам ту ҷиддӣ фаҳмидӣ. Ай ай Санам, ту магар масхара мекунӣ духтарам? Бо ҷанговар хонадор мешавам гуфтӣ. Шояд ҳар лаҳза метавонанд ба хостгории ту оянд. Ман ягон мушкилии дигар намехоҳам. Кани ҳиҷрӣ, ин корро метавонӣ. Худоё ба ман ёрӣ бикун. Ай, даро касе мезанад. Ба Худо домодам омадааст. Бубинам кани. Ай, ай, биё, биё домодам. Ай, ай домодам. Шоматон ба хайр. Шом ба хайр. Аҳ, Қодир, дидӣ чӣ хел гул овардааст? Ай домодам, домодам. Ба Худо медонистам ки меоӣ. Ай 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 ай. Ай. Инро бидор занакҷон. Шербачаи ман, шербачаи ман. Инро дор Қодир. Барои хостгории духтарам омадӣ, ҳамин хел не домодам? Биё, хуш омадӣ, биё. Кани биё, биё. Ай духтарам, кани ба домодам ташаккур гӯй. Бубин барои ту чӣ хел дастагули зебо овардааст. Ай писарам, ту ба ӯ аҳамият надеҳ, чунки туро дида ба ҳаяҷони зиёд омадааст. Боз албатта ки омадани туро интизор набудем. Э, домодам, падару модарат барои хостгорӣ чаро наомаданд ё ин ки худат хостгорӣ мекунӣ? Маҷбур накун Чаманҷон, шояд масъалаи шахсие бошад. Ай писарам, ё ин ки падару модарат вафот карданд? Хайр, ин хел бошад, чаро наомаданд? Муҳим нест Чаман, бо онҳо баъдан шинос мешавем. Охир лутфан. Албатта дуруст. Тамом, ин хел бошад, худат духтарамро хостгорӣ кун писарам. Ай, чунин фурсатро дигар намеёбам. Бо амри Худо ва бо қавли пайғамбар духтаратон Санамро барои худам хостгорӣ мекунам. Модар, ту чӣ кор мекунӣ, а? Албатта, писарам ва духтарам аввалин бор якдигарро дида ба якдигар ошиқ шуданд. Дигар ба мо гапе намемонад. Ман духтарамро ба ту додам. Ман ҳам духтарамро додам. Ай, ай, ай. Охир ман хонадор шудан намехоҳам. Ай, Қодир, телефонатро барор, бо домодамон як селфи гирем. Ай, кани ман наздиктар истам. Модар, падар, шумо чӣ кор карда истодаед охир? Ман бо Ҷанговар не, бо Ҳиҷрӣ хонадор мешавам. Ай Қодир, ай Қодир, ба ин духтарат ягон чиз гӯй, ӯ чӣ мегӯяд? Ҷанговар, гӯш кун, дар ҳақиқат бахшиши зиёд, аммо ман Ҳиҷриро дӯст медорам, бо ӯ хонадор мешавам. Ай! Муҳим нест, Санам. Метавонӣ бо Ҷанговар ҳам хонадор шавӣ. Бе ин ҳам Ҷанговар ман ҳастам. Ҳиҷрӣ? Санам? Ай, ай Қодир, илтимос ба ман бигӯ ин хоб аст, чунки ин ҷанговар шуда наметавонад, яъне набояд бошад. Ҳиҷрӣ? Ту дар ҳақиқат ҷанговар ҳастӣ? Бале, падарҷон, манам. Ай, ҷанговар будааст. Модарҷон, ҷанговар буданамро чаро бовар намекунед? Ман ҷанговарам. Бале, бале, нишон деҳ. Охир чаро бовар намекунед? Худо бизана, ман ҷанговарам. Албатта, албатта. Кани шартномаатро нишон деҳ. Кадом шартнома? Ҷанговар гуфта буд, ки ниқобамро кашида наметавонам, чунки шартнома дорам. Шартномаатро нишон деҳ. Бале, нишон деҳ. Оҳ, Ҳиҷрие, аз куҷо меёбам акнун шартномаро? Дидед охир, шартнома надорад. Яъне боз мехоҳад моро фиреб кунад, ки ҷанговар ҳастам. Модарҷон, падарҷон, охир чаро бовар намекунед? Ба худо ман ҷанговар ҳастам. Санам, духтарам, дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунем, духтарам? Бо усули классикӣ, модарҷон. Аллоҳу акбар, биё рафтем. Ба ман бидеҳ, духтарам. Кани инҷо Боз биё. ҷорӯб гирифтанда. Боз худаш Кани инҷо ҷанговар биё. буд. Санам, илтимос, исто, ман ҷанговарам. Будая? Модарҷон, ба худо ман Ин ҷанговарам. ҷанговар будааст. Кани исто, нагурез. Ана ба ту исто. Исто. Нагурез. Исто. Кани исто, бо ин ҷанговар будааст. Санам, Ана ба ту, исто. ана ба ту ҷанговар, ана. Ман ба ту нишон Ман медиҳам. чикор мекунӣ ту? Боз Ин Исто. ҷанговар фиреб хубтар мекардааст. туро Модарҷон, бинад. ман Исто. ҷанговарам. Ана ба Исто ту. мегӯям. Ана ба Исто. ту. Агар мехоҳед мусиқиҳои дилнишини ошиқӣ бишнавед ва видеоклипҳои беҳтаринро тамошо намоед, пас ба канали ТЖК Рома 08 обуна шавед. Шумо метавонед ҳама рӯз аз ин канал клипҳои нави ошиқиро дастрас намоед. Ба канали ТЖК Рома 08 обуна шавед ва аз навгониҳо бохабар бошед. Шумо чӣ кор мекунед? Кане инҷо биёед. Ин вазифаи махфӣ нест магар? Гӯш кунед, ин бор хато накунед. Мелисро ба ҷое ки гуфтам дуздида меоред. Тамом, бародарам. Тамом, комиссар Мурод. Ин корро мо мекунем. Рафтем. Ман калон мешавам. Ба куҷо меравӣ? Ба куҷо? Ба ин тараф, ба ин Чӣ? тараф. Куҷо? Ба ин тараф рафт, масхарабоз. Ин тараф? Рафт. Шит. Девона аст, чӣ аст? Рӯзномаи дӯстдошта. Имрӯз он комиссари бешармро барои он ки аз пасам бидавад. Зайнаб, дар дарун ҳастӣ? Биё, Мелис. Зебоча, комиссари зебои ту омад. Либосҳоятро иваз куну баро. Ҳа, боз ҳамон дугонаи оламат ҳаст ку, ҳамон рақиби зебои ту. Ӯ ҳам ҳамин ҷо аст. Шуд, Мелис, меоям. Вай, баъд аз хӯрок каме машқи карате мекунем, Зайнаб? Мекунем, вале боз шимат медарад. Инро бино, боз масхара мекунад. Ҳамааш омода аст. Зуд бош, мунтазири ту ҳастем. Майлаш. Имшаб бо ту вомехӯрам, Зуҳроя, вале аввал бояд ин духтарамакатро дуздам. Оҳ, ҷавонмард ҳастаму, вале хӯрданамро бубин. Камоли Сиёҳ, кани зуд шарбат бирез. Бифармо, бародар. Мард ҳастӣ. Раҳмат. Сӯхтам, модарҷон. Ой, о бародар, оби тезро нӯшидаму як чиз ба хотирам омад. Ба хайр аст, иншоалло, Аднан бародар. Чӣ ба хотират омад? Ҷони ман, Зуҳроям оби шалғамро бисёр дӯст медошт. Дӯст доштаи домулозиё, яъне номи дигараш Калтакелас буд. Худо ҳардуяшонро тариқи раҳмат кунад. Омин. Онҳо кӣ буданд? Ишқи Зуҳро ва Зиё оддӣ не, балки бисёр ишқи бузурге буд. Тез будааст. Дар қумсангир аз ин беҳтарашро мекунанд. Онро чӣ хел менӯшед, ман намефаҳмам. Ту фикрашро накун, ҷонам, бе ин ҳам нӯшида наметавонӣ ту. Оҳ, тез аст. Нанӯш, Зайнаб, и тези тезай, ти ҷигари баданта сӯхта мегирад. Бигзор бинӯшад, кане бинем ғайрат мекунад. Боз шарбати шалғами тезро менӯшидааст. Бе ин ҳам нӯшида наметавонад. Ҷаноби Камол, ба ман ҳам мерезед бинӯшам? Нӯшиҷон, хоҳар. Хонум олам бисёр тез аст. Ӯ бинӯшад, ман ҳам менӯшам. Сӯхтам, сӯхтам, бисёр бад будааст. Ба ман Аднани Ҷасурро биёред. Кабобро бисёр хӯрдам. Ман як баромада каме ҳавои тоза гирам. Лаҳзаи мувофиқ ҳам расид. Нармода омад. Ин дафъа бобои Файз биёя, ки Мелиса мо халос карда наметавонад. Асабон вайронае. Шумо омодамӣ? Ҳозир. Хушибресамӣ. А бача, ин шогирдои бобои Файз омаданд ку? Аз куҷо пайдо шуданд? Мо онҳоро мезанему доруямон кам аст охир. Ихе боша, ҳуй хӯрдем. Шумо кӣ ҳастед, а? Инҳо кӣ бошанд? Бачаҳо, ба шумо мегӯям, маро асабонӣ накунед. Инҷо биё. Ёрӣ диҳед. Ҷасур? Ба ӯ чӣ шуд? Чӣ гап аст он ҷо? Камол, ёрӣ диҳед. Камол! Сардият маро гуфтам. Ҷасур, натарс, омада туро халос мекунам. Аз паси онҳо мешавем, ҳамкор. Дамирашона мегирам. Теъдоди инҳо бисёри бад аст. Бояд аз ҳиҷрӣ ёрӣ талаб кунам. Ҳиҷрӣ, дар куҷо ҳастӣ? Мелисро дуздиданд. Бояд ба қаср биёӣ. Ман дар ҳамин наздикӣ ҳастам, устод. Дар куҷо ҳастӣ, писарам? Чӣ хел дар наздикӣ ҳастӣ? Дар ҳавли. Ту беақл ҳастӣ? Чӣ ҳастӣ? Намегӯӣ ки ҳамин ҷо ҳастам? Бисёр тарсондӣ маро. Одамдуздҳо дар куҷоянд? Сар диҳед маро, Камоли Сиёҳ шуморо роҳат намегузорад. Кане рафтем Мелисро наҷот диҳем, баъдан ман ӯро медуздам. Биё рафтем, чӣ истодаӣ? Устод, одамҳои бадро бисмилло нагуфта латукуб кунӣ ҷоиз аст? Ё худоё, гуноҳи ман чӣ буда? Ҳиҷрӣ, писарам, ҳозир вақти саволпурсӣ аст? Намебинӣ духтарро дуздида истоданд? Устод, ҷоиз аст? Ё худоё, тавба. Бе бисмиллоҳ ҷоиз нест, ҳиҷрӣ. Ҳатто бетаҳорат одам задан ҷоиз нест. Биё бисмиллоҳ гуфта рафта онҳоро занему Мелисро халос кунем. Устод, боз чӣ шуд, ҳиҷрӣ? Ман таҳорат надорам. Одамҳои бадро бетаҳорат задан ҷоиз аст? Ҳиҷрӣ! Э, устод, ҷоиз аст ё не охирай? Зуд таяммум куну он одамҳоро бизанем. Зуд. Ин ниқобдорҳо аз куҷо баромаданд? Бояд Мелисро Шавкат ва Самим медуздиданд. Бисмилло гуфтанро фаромӯш накунед, устод. Гуфтам, гуфтам, ба дилам гуфтам. Маро гӯш кун. Вақти задан боз савол мавол надиҳӣ. Дар сарам ҳозир ягон савол нест. Агар ояд ҳам савол надиҳ. Тамом, устод. Шуд. Омада истоданд. Сар диҳед маро! Сар диҳед гуфтам! Сар диҳед! Акай Ҷанговар, акай Мурод! Шумо тамом шудед, бачаҳо, тамом шудед. Духтаро сар диҳед. Ҳозир ҷазоятонро мегиред. Сар диҳед маро! Сар диҳед маро! Сар диҳед гуфтам! Сар диҳед маро! Сар диҳед охир! Маро ба куҷо мебаред? Сар диҳед! Исто! Ту кӣ ҳастӣ, а? Ист, нагурез, духтари ниқобдор. Инҷо чӣ гап аст охир, а? Мотоцикламро ба куҷо гузошта будам, а? Исто! Исто! Мурод! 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 Куҷо гум шудӣ, бача? Дар куҷо ҳастӣ, Зуҳро? Дар куҷо ҳастӣ? Ист! Комиссари Акрам! Нагурез! Зуҳро ист! Илтимос, нарав. Дигар маҷбур нестӣ ки гурезӣ. Ин манам. Туро 2 сол пеш аз даст додам, дигар аз даст намедиҳам. Ман Зиё ҳастам. Зиё. Зуҳро, туро бисёр ёд кардам. Бин, мо боз ба якдигар расидем. Дигар асло ҷудо намешавем. Туро дигар раҳо намекунам, дӯст доштаам. Чӣ шуд, чаро гап намезанӣ? Ягон мушкилӣ аст? Ин комиссари девона чӣ мегӯяд, а? Ҳақ ҳастӣ, дӯст доштаам. Туро мисли ҷинояткоре таъқиб мекардам. Ман чӣ қадар беақл будам, чӣ қадар беақл. Агар медонистам ки Зуҳро ҳастӣ, туро таъқиб намекардам. Маро бубахш, дӯст доштаам, бубахш. Ё ки ба ман бовар намекунӣ? Ба худо намедонистам ки ту духтари ниқобдор ҳастӣ, вагарна зиёи ту ба ту зарар мерасонад. Магар ин комиссари бешарм Зиё ҳастам гуфта маро фиреб кардан мехоҳад? Чиҳо гуфта истодаи ту? Чӣ хел Зуҳро, чӣ хел Зиё, чиҳо мегӯӣ ту? Дӯст доштаам. Чӣ хел дӯст дошта? Ақлатро хӯрдаӣ магар? Охир чӣ хел? Ту магар Зуҳро нестӣ? Зуҳро ки аст боз? Дӯст доштаи шӯхи ман. Ҳеҷ тағйир наёфтаӣ, ҳеҷ. Маро дӯст доштам нагӯ. Тамом, туро мефаҳмам. Чанд сол туро ҷинояткор гуфта таъқиб кардам, аммо ба полис иҷозат намедиҳам туро дастгир кунад. Азизам, ба ман бовар кун. Э, ту аз ақл бегона шудаӣ. Ман Зуҳро нестам, вале ту полис ҳастӣ. Бо ман шӯхӣ карда истодаӣ. Охир ман полис нестам, полиси сохта ҳастам. Бале, албатта Зиё будани маро бовар намекунӣ. Ҳозир инро қабул мекунам, вале ба ман бовар кун. Инро якҷоя ҳал мекунем, азизам. Ба ту ҳама чизро нақл мекунам ва ба ман бовар мекунӣ. Э, комиссар, ҳоли ту хуб аст? Чиҳо гуфта истодаӣ? Вале ягонаам, ту ҳам бисёр ноз кардӣ, ҳа? Ман ҳастам, Зиёи ту. Охир чаро бовар намекунӣ? Бубин, ин ман ҳастам. Нигоҳ кун, нигоҳ кун. Чеҳрам фаромӯш кардам. Ман чӣ хел аҳмақ ҳастам? Зуҳро туро чӣ хел бо ин чеҳраи навад мешиносад, а? Чӣ кор карда истодааст ин девона? Бубахш маро, азизам. Фаромӯш кардам гӯям ки чеҳраи ман иваз шудааст. Шояд шубҳа карда бошад ки духтари ниқобпӯш Зуҳро Шанлӣ аст. Зуҳро Шанлӣ буданатро ба ҳеҷ кас нагӯ, шахсиятатро ошкор накун. Комиссар Мурод аз пасат аст, аз он одам дур бош. Барои дастгир кардани ман дурӯғ гуфта истодааст. Маро фиреб кардан мехоҳад. Бубин, барои маро шинохтанат либоси домулогӣ пӯшида ба ин ҷо омадам. Ман 2 ҳафта шуд ки бо ин либоси домулогӣ гашта истодам, то ки ту каме ҳам бошад маро шиносӣ. Одами фиребгарӣ, яъне барои дастгир кардани ман либоси домулогӣ мепӯшидааст. Мисли вақтҳои гузашта шудааст. Бин, ман домулои сохта, ту боши зани сохтаи ман. Он рӯзҳоро бисёр ёд кардам. Аҳ, Зуҳроям, дар кафе ба ман таклифи хонадории сохта карда будӣ. Домулло, бо ман издивоҷи сохта барпо мекунед? Аз ман оби қайтарма хостанатро ҳам фаромӯш намекунам. Домулло, ба мо оби қайтарма медиҳед? Оби қайтарма? Бале, домулло. Он рақсе ки бо ту аввалин бор карда будем. Не, охир. Ин комиссар ҳама инҳоро аз куҷо медонад? Шаби аввали хонадории сохтаамон маро дар рӯи замин хоб карда будӣ. Боз ин кофӣ нест гуфта дар байнамон чодар кашида будӣ. Бевиҷдон. Дидӣ, инро ҳам фаромӯш накардам. Чӣ? Акнун роҳат шудед? Бисёр ҳам. Ин аҷинаро ноз карданашро бинед. Аз паси ман гап назанед лутфан. Не, охир, инро донистанаш ғайриимкон аст. Калтакелас буданамро фаҳмиданат ҳеҷ фаромӯш намешавад. Баъди дуздиам маро бо ҷоруб задӣ, фикр кардам ки ҳама чиз тамом шудааст. Мекунам, дод назан. На, ой, агар як қадами дигар наздик шавӣ, чӣ қадар овозе ки дорам дод мезанам. Хонум Зуҳро, аз ин ҷо равем, ҳамашро ба шумо мефаҳмам. Хомӯша! Ту чӣ хеле инсон ҳастӣ, а? Ту чанд рӯй дорӣ? Дурӯғгӯи сохтакор! Гӯш кунед, хонум Зуҳро. Ҳатто вақте калтакелас будани маро фаҳмидӣ, маро тарк накардӣ. Туямон сохта буд. Ман сохта будам, вале ишқамон ҳақиқӣ буд, Зуҳроям. Боварам намеояд. Ҳама маълумотҳоро ҷамъоварӣ кардааст комиссари хоин. Аниқ инҳоро Шавкат нақл кардааст. Саргузашти байни ману Зиёро медонист. Кани дӯст доштам, чаро ҳоло ҳам ба ман хунукназарӣ мекунӣ? Кани ба наздам биё. Биё охир, биё охир, ишқам. Ҳозир вақти ноз кардан аст магар, ҳа? Чӣ мушкилӣ аст ҷонам, ҳа? Ё ки чеҳраи навамро маъқул накардӣ? Ё худоё, девона мешавам. Гапҳояшро дигар тоқат карда наметавонам. Маро фиреб карда истодааст. Диламро мешиканӣ, Зуҳро. Шояд чеҳраамро маъқул накардаӣ, вале бояд донӣ ки чеҳраам иваз шавад ҳам ҳиссиёти доштаам ҳамон аст. Ман он чеҳраи туро пора пора мекунам. Аммо чаро ин хел мекунӣ, Зуҳроям? Ман барои иваз шудани чеҳраат ягон гап гуфтам? Ту чаро мушкилӣ эҷод мекунӣ? Чаро бо ман ин қадар хунукназарӣ мекунӣ? Ё ин ки бале, охир аз пушти Зайнаб, ҳа? Чӣ? Бин, ба ту қавл медиҳам ки байни ман ва Зайнаб ҳеҷ чиз рух надодааст. Бин, ҳам он духтар ба ман маъқул нест. Чӣ хел ту ин хел фикр мекунӣ охир? Ё худоё, ба ман сабратон намо, вагарна ман ин одамро мезанам. Гӯш кун, байни ману ӯ ҳеҷ чизе нест, Зуҳроям. Дар дили ман танҳо ту ҳастӣ. Комиссар, ту чӣ хел одами нофаҳм ҳастӣ охир? Ман Зуҳро нестам, намефаҳми инро. Модаме ки Зуҳро нестӣ, чаро 2 сол аз паси аждаҳори сурх давидӣ, ҳа? Мелисро чаро 2 бор халос кардӣ? Чӣ шуд? Хомӯш шудӣ? Тамом. Лозим нест ки асабӣ шавӣ, дӯст доштаам. Биё ниқобатро барору ба наздам биё. Бас аст охир, ҷудоямонро хотима диҳем. Кане дӯст доштаам, ниқобатро барору ба пешам биё. Натарс ки чеҳраатро маъқул намекунам. Мо зоҳиран не, бо қалб ошиқ ҳастем. Ин одам ҷиддӣ бошад? Магар мехоҳад ки ман ниқобамро барорам? Маро ҷиддӣ фиреб карда истодааст. Биё акнун ниқобатро барор, Зуҳроям. Ман дигар аз ту ҷудо зиндагӣ кардан намехоҳам охир. Э, бас аст. Ист, чӣ кор карда истодаӣ, ҳа? Тамом, набарор, мушкиле нест охир. Исто, туро мепаронам. Дӯст доштаам, чӣ кор карда истодаӣ, ҳа? Ман зиё ҳастам, маро мепаронӣ. Маро дӯст доштаам нагӯй. Зуҳро, ба худ биё. Мепаронам туро. Ист, ҳаргиз ин корро накун, ист. Ё ин ки парон, парон маро, парон. Ҳоло ҳам гап зада истодаасте? Парон маро, Зуҳроям, инҷо парон, дар қалбам парон, парон. Агар мехоҳед мусиқиҳои дилнишини ошиқӣ бишнавед ва видеоклипҳои беҳтаринро тамошо намоед, пас ба канали ТҶК Рома 08 обуна шавед. Шумо метавонед ҳама рӯз аз ин канал клипҳои нави ошиқиро дастрас намоед. Ба канали ТҶК Рома 08 обуна шавед ва аз навгониҳо бохабар бошед. Маркази омӯзишии Кабир Скул барои хоҳишмандон ҷиҳати омӯзиши забонҳои бонуфузи хориҷӣ, аз ҷумла англисӣ, русӣ, хитоӣ, кореоӣ, олмонӣ ва туркиро ба роҳ мондааст. Илова бар ин, дар ин марказ курсҳои омӯзиши барномаҳои компютерӣ ва муҳосибӣ бо барномаи 1С низ таълим дода мешавад. Инчунин ба довталабон курсҳои махсуси тайёрӣ барои аз худ кардани саволномаҳои тестӣ ҷиҳати дохил шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, коллеҷу омӯзишгоҳҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар фароҳам оварда шудааст. Омӯзиши фанҳои дақиқ аз қабили физика, алгебра, биология ва амсоли ин дар марказ бо ҷалби омӯзгорони ботаҷриба ва дорои тахассуси баланди касбӣ сурат мегирад. Синфхонаҳо бо муосиртарин аёниятҳои таълимӣ муҷаҳҳаз мебошад. Маврид ба таъкид аст, ки дар марказ курсҳои томактабӣ низ пешбинӣ шуда, ба онҳо мураббиёҳои соҳибтахассус